کچرا کدوم فهمیدی؟ ببین حالا وای بچه اسبی ما چقدر اسبی تو زورای بچه چه خانشا بزنه جیز بچه بایی خانشا بزنه دیگه انا زنک وادا کشکره اینا 2 ماه پولی نفقم دا کدوم فهمیدی آخه همین کدام وقتی که اگرات دا که آو دادنی شده اینا ماتارا کلیچت کو فهمیدی ماتارا کلیچت کو انا کای وقتی که باساتین آو گرفتانی شده اینا وادا کشکر کتی کچت کده آو گرفتانی فهمیدی дӯстони азиз шахсоне мехоҳанд ки аз москва ва московская област ва санкт-петербург ба тоҷикистон боров мекунанд марҳамат мо ба шумо тавсия медиҳем компания акаи бахтиёр ва абдуҷаббор ин бародаро таҷрибаи кории 10 сола доранд борҳои шуморо бо кафолат бурда мерасонанд марҳамат истифода баред аз хизматрасонӣ аз номи канали бобои холдорбои гап занед боз барои шумо арзон мекунад ине дӯстони азиз боз нагуфта намонад такси границам ҳастай одами боваринокай ака исматуллоҷонай марҳамат кардин рақамошонда занг бизанед аз номи канали мо соқ саломат ба хоси худо бурда меёратонад марҳамат кард занг занед андара тартақаизе кубраҳои ко ки баша ҳа шаққа шаққамракоҳа айҷа ав гирифтан мегӯ ҳада ку ой када андара ко ке баша салому алайкум чикали анга саломатиё хуб тинч авлон аст ҳастай хонада ягон калонта ҳастай мусафир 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 салому алайкум салому алайкум биё биё бача чиё болда мусафир саломатиё башкуринам вада качкара нав кадам барои ҳамин кампурмаако ана каком агаратара ав биту мегум беҳтарин беҳтарин ҳо бача мо кормандони ба ин кам аст хоб мо омадаем ки ба қайд бигирем наздикии қатъи ба хизмати ҳарбӣ равон мекунем солдатуро отправка солдат бариаха ана дӯстам бача якуму дуюму ба қайд гирифтаги сеюмги чӣ ном дора сеюмги бача сеюмги бача чӣ ном дошт ма ба қайд бигирем бачаи авдуқаҳорҷоне ҳама авдуқаҳори бача мо чӣ ном дошт ببینم میدونم беҳтарин чӣ ном дора ку бигӯ кашк ном навис куна ҳа چرا؟ авдуқаҳори бача мо нафи ها نمی عود قهر منیژه